дуруд ба ошиқони ки видеоҳои моро бахусус барои ватан дигарай тамошо мекунанд. Ҳамин пасманзар мебинем, панорамае ки ҳаст. ин душанбеи нозанини мо аст, душанбеи зебои мо аст. аз тарафи шоҳроҳи душанбе турсунзода, яъне сарҳади турсунзода ё душанбе ҳисор. ва мо аз як маъракаи дӯстон меомадем. ҳамроҳи дӯстон инҷа як лаҳза дӯстои сигори мо ҳам сигор дардон. биё ки инҷо ҷаҷо о раҳмат. ватан дигарай. тоҳирҷон бародари қанди мо, шоҳҷамшед дӯсти мо. дуруд ба ҳама. ватан барои чӣ дигар? хеле кӯтоҳ бигӯ тоҳир. кӯтоҳ. бо ҳавову нафаси дедогиш. саломат бошӣ шоҳҷамшед. ватан барои чӣ дигарай? тоҳир ҳамин гапа гуфту, ман мегуфтагӣ будам ки бӯи ватан ширин аст. саломат бошед. фарзандои ин ватан ҳар ҷои дунё ҳастен, нигоҳ накарда ба андешаҳои сиёсиву иқтисодиву иҷтимоитон. умедворам ки як вақте дар ин ватан боз дида ба дидор мерасем. муҳоҷирбачаҳое ки берун аз тоҷикистон ҳастен, умедворам ки боз якҷоя нони чапотӣ мехӯрем. ошиқои сарсони ин ватан ҳар ҷои дунё ҳастен. мо шуморо дар ватан интизорем. ватан фарзандоша интизорай, ватан дигар.